Yok artık. امروز هوا در دهه لیران ناحیه سنگور صاف قریب که بغبار ابر کم کم دیده می شود بردارش خیلی که می بینه ولی یک ولی هست اینجا هوا صاف بغبار 28-30 درجه گرم دریاچه دیو نداره ما باشد سیل آمده است پولی که داشتیم یک майдачаи дигар буд ушам сел бурд мондем бе пул бе куприк мардум омадан бояд ки гӯспандоро бигзаронанд имконияти хуб фароҳам нест барои ҳамин маслиҳат карданд ки банд мепартоянд банда партоянд дар ҳар як гӯспанд баста ба дарони об кашида мегиранд бародаро ин чӣ хел гӯем азоб додани чорвоҳон нест зиндагӣ ҳамин хеле ҳамин рӯз ҳозир ҳоло бояд ки ҳамин гӯспандоро ҳамин чорвоҳоро бигзаронанд бегаҳ шидестай соат 7 бегаҳ интизори кашидан намешавад фақат бояд гузарондан дакор банда дар гӯспанд бастанд бояд ки бигзаронанаш нест гӯспанд гумай биромад ҳоли зори гӯспанд ҳам
Партем же гириш. Не, партия. Не шутка, не партия. Гум шидиш. ай тарих чхор дигар насл гирифта наметунам. Компоти хо кардааст дигар намедунам куҷо бурам. Меҳрубон! Чабало хушда ки бедор шава. Хеле гузаронда, не? Сикаштан. Нами азоба ва калам мегирам, ки барои ҳазортун мемирам партия як кушон. Раис шами ая? О. Ой, хурдина. Ятш меган то раҳо кун шуд. Мен мебурам. Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Ин ҳодисае ки дар ин ҷо мебинед ва ин ҳайвоноте ки ҷон доданд сели омадаги ногаҳона ҳамис омада гӯспандое ки онҳо ҷон доданд ва гӯспандое ки наҷот шудоданд ин таъма ҳамин сели омадаги номи халқ селак айнаданд. Ҳамин дар ҳамин таъмаи сели омадагида як сиркаи ҳамин лайлои боло ном ба ном шай сирка ба номи чорбон аст. ҳамин тармаи та омаде сардаст сирка дар ҳамн бараки чариде ҳам рост тарманда чариде савда ногаҳон ҳамин вақте ки ди сел омад боло ҳамин сангои ҳамин сел гирехта рафта тармара мобайниш хати бурида гузаштагӣ рафтагӣ.
مسافر هستی شما آمده هزار رحمت این دریاچه را دید دریاچه دیوانه دریاچه اما هر این های مسافر ها ببین هم های مسافر ها هم دیوانه است تو هم باید آقا بکنم بره هم باید آقا بشم در اینجا دنیا برقیمه که شما دید سلامت باشه که یک خودی باید تماشا دارم